тамошобинони азиз, ин иҷада бо якчандта материалҳои дубайст ки ҳаст. ҳозир распродажа кардия, нархи арзон кати 350 сомон як либос шай. бинед тоза дубайай вишивкадор сета дорида ино се рангай се гилай. ҳозир нишон метам, дер намонед, касе дар кор боша нависе доставка дорем. ҳозир бо дигарошам нишон метем. беҳад хушрӯ аҷоибак хушрӯча бинед бо бори дубай сифаташ нағзай бахча чӣ хеле меган. ина бинед ҳамаш вишивка задагӣ. ана баъд гили дигарша нишон метам. дигари гилшам хушрӯба. инами сета мондагиай 350 сомон як либос шай. ина марҳамат беҳтарин скидка гуфти гапо барои шумо, барои подписчикои канали мо. метавонед заказ кунед, мо доставка дорем. боқӣ саломат бошед. хайр. тамошобинони азиз, дар иҷа боша мокри бархта мехоҳам шумо да нишонитиё. ина бинед блескош хушрӯ. и дубайскиё шай ҳами мокри бархта вай дора сор дора. и сорти нағз шай бори дубайш як либосаш 250 сомонай. агар дар кор бошад доставка дорем. рақамҳои ватсапи мо ҳастаи дар рӯи экран. анами рангош мондагиай на фиолетовый кабуд бисёр рангои хушрӯ. ина кадомеша ки хоҳед ҳаста 250 сомон як либосаш.